хотир доред, аз кӯча ки ба хона даромадед, дастонатонро зуд шуста, покиза карда, ана баъд ба дигар лавозимоти хонагӣ даст занед. То дастонатонро безарар нагардонед, ба хонаводаатон наздик нашавед, суҳбатро оғоз накунед. Либосҳои берунаро низ иваз карданро ҳаргиз фаромӯш накунед. ҳамсолони азизи ман, ҳушдор бошед. Аз ҳоҷатхона ки баромадед, дастонатонро зуд бо собун шуста, бо моеҳои безараргардонӣ покиза намоед. Аз хотир набароред. ҳеҷ гоҳ меваё сабзавотро ношуста истеъмол накунед. пеш аз хӯрдани онҳо ҳатман дастонатонро шӯед. меваҳоро шуста пок карда, ана баъд истеъмол кунед. дӯстон, ҳеҷ гоҳ аз як табақ хӯрок нахӯред. аз як пиёла низ ҳаргиз чой нанӯшед. кӯшиш кунед ки коса, пиёла ва қошуқи ҳамешагии худро дошта бошед ва ҳама вақт ҳангоми хӯрохӯрӣ аз онҳо истифода баред. ҳамсолони азиз, кӯшиш кунед ки хӯрокҳои нағз пухташударо истеъмол кунед. аз хӯрдани нонҳои хомпаз худдорӣ кунед. ҳамеша дастурхонро тозаи озода нигоҳ доред ва зуд онро ба тартиб даронед. дӯстони азиз, барои саломатӣ дар мадди аввал тозагӣ нақши муҳимро мебозад. барои худро аз ҳар гуна бемориҳои суръатӣ эмин доштан, кӯшиш кунед аввал тозаю озода бошед. аз ҷойҳои ҷамъиятию серодам худдорӣ кунед. бигзор саломату бардам бошед.